Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадин ба канали мо. Чӣ ки мебинин, ин субҳи саҳар ман ош кардистам. Субҳи саҳар не соат 10 шудаги аст аллакай. Ман гуфтам камтар ош кунам. Нати ош карданро доштам бина. Ҳамин ин ош чӣ ки мебинин, дӯстони азиз. Пиёзоша майда кардам. Андозум сабзиёшо тез майда кунам. Андозум бад зирбакаша асос андозем паста кардамонем ҷӯшида истад. Дӯстони азиз, мана обаша андохтам, оша мемонем шакм майда як бор ҷӯшад ба паст мекунам шакм то ки ҷӯшида истад. Ана мехал дӯстони азиз. Тамом оша кардем, трезак шудаги аст. Ага кору бори хона кати машғул шавем. Салмон хобай. Ана мехал дӯстони азиз. Расти гап дӯстони азиз, ба зурам хел хонада гаштам. Худам хонадам гӯем ҳушу ёдам. Дилам пеши очам шонда ози очам. Ҳай, иншолло дӯстони азиз, ҳамаш хуб мешад, ҳамаш нағз мешад. Бо рӯзи шанбе насиб ден раждени Нилуфар ҳастай. Ва бо ҳамроҳ ҳама каса насиб иншолло мешинем ҳами хонада. Ден раждени Нилуфара ҷашн мегирем гӯем. Иншолло очамшо низ мебиёнам ҷида. Намахел дӯстони азиз, беҳад душвор ҳастай. Ҳамин як ҳафтаи дароз гӯем ман фақат ҳамихел фикр. Очам чӣ хел мешаванд, чӣ кор мекунанд гуфтам. Иншолло ҳамаш хуб мешад, ҳамаш нағз мешад. Намехел дӯстони азиз, ҳама вақт ай падару модар хабардор бошед, ҳама вақт телефон карда пурсен, суроғ кунен, саломатишона пурсен ҳама вақт. Як бор равен хабаргирӣ. Ман хонада шиштам. Худам масалан тоқа ҳеҷо рафта наметонам. Агар ки масалан очамшон мебуданд хона шонда, ман мерафтам хонашон, бо меомадам ё ки очама фарёд мекардам меомадем. Ҳама хеле барои ҳама вақт хабардор шавен, ай падару модар пурсон шавен. Ман хазим ҷоҳои ҷамъ кунам, бисёри бадгап назанам дӯстони азиз. Ана мехел. Инҷа мошина кор кардастаен дӯстони азиз. Оши мо то ҳол ҷӯшидастаен дӯстони азиз. Чӣ ки мебинед нағз шуд ҷӯшда. Камтар дига ҷӯшад, баъд вай кунем. Чӣ мегӯям? Бринҷоша андозем соат 12 шудаги астад. Шоҳарама телефон кунам. Бӯи оша мехел ҳама ҷоя зер кардаги аҷоиб бод. Банкаи салёнӣ ҳаст. Якта компот мехоҳам гирам. Худӣ вай баландӣ биромадан дар кор. Тут помидор ҳастай, анҷир ҳастай, икра ҳастай, варенье ҳастай. Компот баландида. Бо баландӣ биромадан дар кор. Равам якта вай биёрам. Стул биёрам, ба буром гирам. Берунам хел ягон кас нест. Ай дӯстони азиз. Маки офтобаки хушрӯ. Дӯстони азиз, ман бринҷи оша андохтам. Инҷа гӯштоша як тараф гирифтам мондаму ва бринҷиша андохтам, баланд кардам мондам. Ози камтарак ҷӯшад. Баъд дам мепартем. Рости габин якум бор ош кардастем ки гӯям ҳеҷ кас нест хонада. Очам нестанд, дадам нестанд. Намедонам амаким мебиён ё ки намебиён. Гуфтам як бор гӯяншо накунем. Агар амаким биёяд, яъне хисра. ҷӯшидан гирад. бо ҳамин кати ден раждени Нилуфар дага ки ош мекунем ё манту мекунем, намедонам. Фикрда ҳастам. На дӯстони азиз, оши мо қариб гӯем дам партоишда расид. ози обаш қоқ шавад, баъд бо дам мепартоем. Наистем дӯстони азиз ки шумо чӣ ами сирри вай дорен гӯем. Ошпазӣ ҳар кас ки ҳар хел ҳастем. Масалан мо бринҷа тар накарда меандозем. Ҳамихел камтар обаша бисёртар мекунему ва тар накардам меандозем шаки то ки ҳамон
ва чихелу ҳамон маззаи ош гӯем он бринҷ дарасад як хело тар мекунанд баъд меандозанд ки ҳамхел аммо тар накарда меандозем ва гӯшташа мегирем полнисти ба ҳазур ва бринҷа меандозем то ки ба ҳазур об вай шавад об гирату баъд болошта гӯшташа партофта дам мепартоем ша хай бо ҳар кас ҳар хел ҳастай ҳар каста удобни ҳастай ва чӣ хеле ки худашда удобни ҳастай ҳамхел мекуна ҳамаш аз сабабе ки чӣ хеле ки мебинем хад гирдаш ҷуштаесе тамом мобайнаш не барои эхи кардистам ки то ки як хел бринҷаш пазад барое ки ҳолатҳое мешавад ки агар ки ҳамаш полнисти наҷӯшад бринҷ як хел наҷӯшад мобайни бринҷ сабсафед меистад мобайни ҳамон ош гӯем меистад сабсафед ва бринҷаш хушрӯ як хел намепазад як хел дам намехӯрад барои ҳамин ҳама вақт ҳамхел дидан дар кор ки бринҷаш як хел ҷӯшад плитада бошад агар ха плитада асади баъд ялама мешавад плитада бошад агар ё газе ки масалан нағз бошад ки алоб бошад ҳама ҷош як хел меҷӯшад айн гази мода и хел нест фақат гирдаш меҷӯшад гази мода намехоҳад бринҷша вай тук кунаму ошу гӯштоша андозам дӯстони азиз ош тайёр шуд афсуски вай несте чӣ мегӯям чеснок мекардам ҳар дафъа ин дафъа чесноку тамом шуд Do'stoni aziz, men biromadim ay больница. Ochama dedim biromadim. Hozir pesh mashina raftis. Dadamam xona meraftim. Guftan mebarim ta. Baroy hamin mashina meko'bim önündagi jomonda bo'lgan mashina. Kechga obi xushlu omadista. Toza boshlam tashnay hastam ki obadida havasim raftis. Az merem bak. Salmonam xala.
از خانه میریم. با همشا میگویم خانم خلصانی عزیز. شوهرم تلفن کرده. بازی باید کودکوی ساعت 4:30 سر دیگره. برای تا ساعت 4:30 آمده رسیم نفته. خانه. انا میخوام. چه آشخانه ده.